Раҳмат. Студияи Раҳмат. театр Хандин Камон. Раҳмат. Ассалому алайкум. Мебахшиду, як духтарча, номаш Меҳрона, модараш Мафтуна, гум шудааст. Модараш гум шудаастми, духтарашми? Духтарачаш гум шудааст. Ҳа. Айби дадош. Қарсакҳои зебои Саломат шумо, бошед. дӯстон. Ассалому алайкум. Мана ҳозир варзишгоҳа дида истодаем. Саломат боштон. Ман танҳо гуфтанӣ ҳастам, ки имрӯз дар ҳақиқат ҳам барои исфарагиҳо тӯй аст. Ҳамин стадион ба занҳо бисёрми ё мардҳоми? Биёедтон, набошад, занҳо ябо қарсак занам. Қарсак. Якум латифа дар бораи шумо. Як келинчак хонашанда рафта истад, хуштоман набераша гирифта бозӣ кароса будааст. Келинчакам нигоҳ кара: «Манучер, хона ба». Хуштоманаш: «Келинпошо, ин ман ки бозӣ кариштааст, монид, бозӣ каришинад». «Не, ман 9 моҳ ина бардошта гаштаги, хона ба». Хона баравад, аку хуштоман кати бозӣ карӣ мешавадми? Хуштоман соати 3-и шаб дари келин кати писараша кушода даромада рафта: «Писарам, хона ба». Келин ҳайрон: «Чӣ ба, бивӣ?» Гуфта монад: «9 моҳ бардоштагӣ ман». Келин як ҳафта ногаппӣ, баъди як ҳафта нонои хушрӯе кара, самбӯсаҳои варақ варақ кара омада, саҳар кати дари хуштомана тахтах караст. Та хуштоманам: «Ҳа, чӣ хизмат?» Гуфта монад: «Агар бивиҷон, бид бача олуш кунем». Тоба, ҳайрон мешид. Дӯстони азиз, дар бораи илоҳо ягон нафари шумо беморхона ба нараветон. Аз ҳама хирурги зӯр гуҷонда? Гуҷонда? Исфаранда. Ҳа, давлати Қатар ба озмун шудааст. Озмуна шарташ як қунгуза ҳаво ба сар метиҳад, ҳамон хирург бояд ҳавонда оператсия кунад. Якум буромадааст Япония, қилича гирифта, шап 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 гашта, ғилоф ба мондааст. Нигоҳ кунанд, қунгуза дута параша гирифта, дута пари нав шинондагӣ. Ҳама қоил. А Америка омадааст, шап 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 шап, бенам почики қунгуза гирифта, почики нав. А Исфара ҷарроҳ фалончи фалончи ҳам ту буромада, якта скальпели майдека гирифта, шап иха шапшаби бисёр накарааст, шап карасу, кисашба мондааст. Қунгуз ҳавонда ҳайрон, чизе шуд гуфта. Жюри ҳайрон: «И тоҷик чо кар?» гуфта. Исфарагӣ чие гуфтааст: «Хат накарам». А зӯр давай. Азизони дил, барномаи консертии мо хеле пуршукӯҳ гузашта истодааст. Ман боварии комил дорам, ки шумоён як утур рақсу бозию шодию хурсандиам мекунедтон. Албатта, ман боварии комил дорам, дар пеш шуморо барномаҳои хеле рангин интизор аст. Мо албатта дар хизмати шумо ҳастем. Якта ҳамшаҳриёмоя даъват мекунам, сароянда, ҳам дӯсти азизи мо, навозанда Баҳодур Сатторов. Марҳамат. Ва алайкум ассалом. Бачаҳо, инҳо запчастои ки? Аз они падару модараш. Равитон, равитон. Муқимҷон, анамин як санъаткор саҳна баромада суруд хондааст, баъд ҳама «Яктои дигар, яктои дигар» гуфтааст, не, яктои дигар хондааст. Пас аз дуто суруд бо ҳамаи мухлисон ма ин хел қарсак задиян. Кани, як бор боз «Яктои дигар» гӯянд. Медонед, санъаткор чӣ гуфтааст? «Охир монда шудам, монитон равам, чандта мехонам?» Гӯяд: «То ёд гирифтаната хон», гуфта будааст. Қарсакҳои зебо. Зоҳирҷон, шумо Ҳамин ҷа истам. Боҷа, боҷа доредми, боҷа? Бисёр. Боҷа надоред, а? Ё доред? Не, дорам, дорам. Ҳамин стадион ба боҷаҳо омадагиҳо даст бардорад. Боҷа, боҷа, кӣ боҷаш ки омадагӣ? То ҳоли майдияк боҷаи тия будагиша намефаҳмем. Япония ба, Япония ба Бале. Якта холодильник сохтиянд. Дохили ҳамин холодильник ба касе ки 15 дақиқа истад, агар дара кушо нагӯяд, ҳамин лоиҳа, ҳамин завод ҳамаша бурда давлати ҳамон одам ба сохта метим. Японсо Наход. гуфтааст. Якум урус омадааст, урус: «Дайте мне водку, хвост селедки, и я зайду», гуфтааст. Даромада, баъди 3 минут: «Открывай, открывай». Баъди вай американец омадааст, ваям ҳамин хел, баъди 4 минут: «Открывай, открывай». Тоҷик, дута исфарагӣ боҷаҳо. Қарсако, дӯстон. Гӯш кунед, холодильника кушода, ду кас даромда бурафтиян. 15 минут гузаштааст, 20 минут гузаштааст, як рӯз гузаштааст, намебурод. Баъди дуюм рӯз дара кушонагар, дута вай боҷаҳо се гуфтиян: «Дара пӯш, инҷа хунук мешавад», гуфтиян. Зинда боштом, азизом. Зоирҷон. Лаббай. Дӯсти азиз, камтар пештар баравем. Ман бисёр мехостам ки, ассалому алайкум. Шумо Ассалому дӯст- алайкум. Навзаидми кепкатона унту пӯшед, унту, унту пӯшед. Ин хел пӯшанд, соя мешавад. А. Лекин зебидагӣ. Ҳозир як ҳофиза, он нафаре ки ситора аст аз Бале. театр студияи Хандинка мо ҳамкорӣ мекунад қатимо, О. аз шаҳри Душанбе, хонум Зузу. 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 Зуби, зуби, зуби. Сулаймон, қарсако баландтар. Ассалому алайкум. Ман аз ту гарчи, азизам, моҳдил хунам, вале мамнунам, хеле мамнунам. Агарчи кардӣ маро ғамдору маҳзунам, вале мамнунам, хеле мамнунам. Гумроҳи дунёям ту кардӣ, танҳои танҳоям ту кардӣ. Гаҳе ту гармӣ, гоҳ сардӣ, бигӯ бидонам читур мардӣ. Гумроҳи дунёям ту кардӣ, танҳои танҳоям ту кардӣ. Гаҳе ту гармӣ, гоҳ сардӣ, бигӯ бидонам читур мардӣ. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, хонум дӯстдора дастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, аҳду вафоро нашкастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, хонум дӯстдора дастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, аҳду вафоро нашкастам. На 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 бо дил кардӣ агарчи ин қадар бозӣ, вале ман розӣ, ту чӣ менозӣ? Нигоҳат ро ба сӯи мо намедӯзӣ, ту фирӯзӣ, ҷигарсӯзӣ. Ҳей, гумроҳи дунёям ту кардӣ, танҳои танҳоям ту кардӣ. Гаҳе ту гармӣ, гоҳ сардӣ, бигӯ бидонам читур мардӣ. Гумроҳи дунёям ту кардӣ, танҳои танҳоям ту кардӣ. Гаҳе ту гармӣ, гоҳ сардӣ, бигӯ бидонам читур мардӣ. Бастам, бастам. боде, ба фасли сардӣ, ба як паёме шодам накардӣ. Бигӯ бидонам, чӣ туре мардӣ. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, хонуми дӯстдора дастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, аҳду вафоро нашкастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, хонуми дӯстдора дастам. Бастам, бастам, дил ба ту бастам, аҳду вафоро нашкастам. Зинда бошед. Сулаймон Саидғозиев, дил ба кӣ бастан намедонаму, лекин фарзандонатонро ба наздатон баста истед, мегӯям барои модарони азиз. Чӣ Зинда гуфтед? бошед, Зоҳиршоҳ. Дилам оила би шумо бастагӣ мегардам. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, қарсакҳои зебои.